салому алайкум бародарои азиз ва подписчикои канали омӯзиши ютуб. имрӯза навори мо дар бораи қурби асъор дар банкҳои Тоҷикистон. имрӯз 7 ноябри 2023 лайка монем то ин ки рубл баланд шавад ва он боша видеоро сар мекунем. 1000 рубли русӣ дар банки миллии Тоҷикистон 118 сони нишон дода шудааст. дар банки амонатбонк бошад 118 сомонӣ арзиш дорад. дар банки Душанбе сити бошад 1000 рубл баробар ба 118 сомонӣ арзиш дорад. дар банки Исхата ҳам 118 сомонӣ. қариб дар ҳамаи банкҳои Тоҷикистон қурби асъор 118 сомонӣ арзиш дорад. бародарои азиз, лайка монем то ин ки рубл баланд шавад. банки Арванд бародарои ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардесам. ситуатсия инуреза овардагем ҳам барои кӯдакҳо ҳам барои одамои калон 12 намуд гиёҳ тайёршига ҳамчунин бо оятҳои Қуръон курсаш дида мешавад. ё барои чӣ фоида мекунанд, яъне ки одамое ки дар шаби хобшон мемезанд ё кӯдакҳо мемезанд, иншалло ки фоидаи хуб дорад. кадоми дар кор бошад зан занем ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. курсаш дида мешавад. марҳамат, номеро дар рои экран.